дар ҳолате ки та агар яксола ё ки чанд моҳа аз Тоҷикистон берун рафтанӣ мешавед, то ҳатто метавонад ки барои 100 ё 50 рубли қарзи симкарта шуморо запрет бимонад. То через амакита ё через язнат паспорт гирифта метавонӣ. Чӣ ба дурӯғ гап мезанӣ? Дар амҷа менависонем хеле. доруҳои табиӣ аз ширкати Шифофармо барои шумо. Инчунин доруҳо барои зиёд кардани риш ва мӯйсар. Инчунин доруҳо барои нест кардани простатит ва зиёд кардани қувваи мард. доруҳо барои нест кардани сангу намаки гурда. Ба рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. Инчунин нафарҳое ки мехоҳанд ҳиҷомаи бепул кунанд, шумо ҳам муроҷиат кунед. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азиз, ҳатман дар канал обуна шида то охири видеора тамошо кунед. Ахбороти нав ба маълумоти ҳамаи шумо мерасонем. Чанд хориҷӣ ва бо қарори кадом ниҳодҳо ҳаққи вуруд ба Русияро надоранд. Вуруди шаҳрвандони хориҷӣ ба Русия бо қарорҳои Вазорати умурии дохилӣ, Хадамоти федералии амният, Вазорати адлия, Хадамоти федералии иҷроияи ҷазо манъ карда мешавад. Қариб 800 000 шаҳрванди хориҷӣ аз ҳаққи вуруд ба Русия маҳрум мебошад. Иттилоъ дод сардори сараёсати муҳоҷирати Вазорати корҳои умурии Федератсияи Русия Валентина Казакова ва инчунин қайд намуд ки бисёре аз муҳоҷирон аз сабаби надоштани ҳуҷҷатҳои лозима аз Русия ихроҷ карда мешаванд ва инчунин оиди авфи муҳоҷирон қонун пешниҳод шудааст, вале интизор мераванд ки ба имзо расонида шавад. Гуфта мешавад ки дар баробари соли 2022 ва дар соли 2023 3 баробар афзоиши ихроҷшудагон зиёд шудаанд ва дар иҷа Вазорати умурии дохилии Федератсияи Русия Валентина Казакова қайд намуд ки бисёре аз муҳоҷирон аз сабаби надоштани патент регистратсия ҳуҷҷатҳои лозимие ки лозим мебоша ба муҳоҷирон ана ҳамиёра надоштан ба ихроҷ пешниҳод карда мешаванд ва инчунин Валентина Казакова қайд карда гуфт ки қонуни авф пешниҳод шид, вале интизор мераванд ки ба имзо расонида шавад. қонуни авф аз ҷониби президенти Русия бояд ки ба имзо расонида шавад. Тамошобинони азиз, акнун мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. Бо диққат гӯш кунед то ба саволҳои худтон ҷавоб бигиред. духтури дандон дар шаҳри Москва. Бародарони тоҷик дар хизмати мову шумо мебошанд. ҳама намуди бемориҳои дандонро табобат мекунанд. барои сафед кардани дандон, барои пломба мондани дандон, барои табобат кардани хунукиҳои дандон. Ба рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. ҳатман аз номи канали мо муроҷиат кунед. духтури дандон бо нархи арзон ва дастрас. Абдуазамов нависонда: Ассалому алайкум акай Сорбон, ман вайнои гражданинам. Ай ҳар ду тараф вайни билет дорам. Учётда ҳастам. Ҳозир бирам Россия. Мара мехапанд ё не барои ҷанг ё мобилизатсия. Агар ки дар учёти вайни бошӣ, ту ба мобилизатсия даъват мешавӣ, вале хотиррасон мекунем ки айни ҳол мобилизатсия ба анҷом расид. Сабр нависонда: Ассалому алайкум, ман аз дуюмкурсиям донишгоҳа партофта ба Россия омадам. Мехоҳам дубора вастанавид кунам ва давомашро хонам. Дар ин ҳолат дар вақти дарсҳо маро ба хизмат мебаранд ё ки не? Донишгоҳа партофта рафта дар кор нест. Дар ҳолате ки та агар яксола ё ки чанд моҳа аз Тоҷикистон берун рафтанӣ мешавӣ, метавонӣ ки академический отпуск бигирӣ, ғайриқонунӣ не. мутобиқи қонун сафар кунӣ ва боз биёӣ донишгоҳа идома бидӣ. Дар ин ҳолат агар ки вастанавид мекунанд ё ки намекунанд, ин пат вопросае, чунки ту донишгоҳро партофтӣ ва рафтӣ. Маъруфҷон нависонда: Ассалому алайкум Сорбон, ман дар Москва будам. 7 сол Тоҷикистон омадам. Ба номи ман як одам пул гирифта ба паспорти тоҷиким, ай банки Тоҷикистон. Ман куҷо равам, чӣ кор кунам ака? Илтимос ягон сабетиен ака. ҳоло он ки коркунои банк ҳақ ва ҳуқуқ надоранд ки бе биданита просто ба паспортот қарз бидиҳанд. Дар инҷа дар дараҷаи аввал ту метавонӣ ки аз болои ҳамун банке ки пула додагӣ бе биданита аз ҳамун дараҷа истифода бубарӣ ва шикоят бикунӣ. Як каси дигар нависондаи ака ҷигари гапа гуфтӣ: мо бояд дар фикри ватани худмон бошем. Бале бародарои азиз, мо агар дар ватани худмон хизмат накунем, ягон миллати бегона омада дар ватани мо хизмат намекунад. хизмат кардани ватан и барои ҳар яки мо қарз мебошад. Бояд ки мо муҳофизат кунем ҳамеша. Тиҷей нависонда: Ассалому алайкум, агар ба квота донишгоҳ хондаиста бошӣ, баъд донишгоҳро партоӣ,
чикор мекунанд дар Тоҷикистон? оё аттестатро аз донишгоҳ гирифта мешавад, баъди донишгоҳро партофтан ва чӣ хел? бале мешавад. вақте ки ту донишгоҳа тарк мекунӣ, ҳамун квотаи ту аннулировад мешавад. тамом. малик нависонда: ассалому алайкум браҷон, сози хуби саломатиё, созай гапат надорам. мошинҳоро нишон те ку браҷон. мошинои конкурса ма чанд бор видео кардагиам, ба шумо нишон додагиам ва боз видеое ки главни старти конкурс буд дар канал ҳастай, метавонед омада тамошо кардан гиред. як каси дигар нависонда: ассалому алайкум акай Сорбон, обши билет чандта ҳай ва чандта мондай? количествои билет 21000 қариб 60% билетҳо ба фурӯш рафтанд. ҳаракат кунед, шумо билет харидан мегиред. арзонаи билетҳои мо. як каси дигар нависонда: ассалому алайкум акай Сорбон, мара дар автобус вақти назадани тройка 1000 рубл ҷарима карданд. оё ман ҷаримаро насупорида ба Тоҷикистон равам? маро депорт мекунанд? ҷарима кардани маро тақрибан 5 ё 6 моҳ мешавад. илтимос ҷавоб диҳед. дар ҳолати пардохт накардани ҷаримаҳо дарба задани мейса, бале метавонад ки шуморо запрет навес кунад барои 1000 рубл. то ҳатто метавонад ки барои 100 ё 50 рубли қарзи симкарта шуморо запрет бимонад. ба ҳамин хотир ҳама чиза сари вақт пардохт кунед. мирзоев нависонда: ассалому алайкум, ма дар Новосибирск област патент доштам. патентам сӯхт. ма граница пересикат кардам. часни бо граница пересикат кунам? бо патент кардан метавонам ё ки не? айсари навози граница буброеву ворид бошай, баъд метавонӣ ки работа кунӣ ва патент бигирӣ. як каси дигар нависонда: ассалому алайкум бародар, як савол, илтимос ҷавобашро фаҳмонед. дар Тоҷикистон духтар дар синни 18 солагӣ ба шавҳар медиҳанд. ҳамин 18 миёнаву охир дорад. метавонад 18 солагиро қайд карда пагоҳ ба шавҳар барояд? бале, агар ина ҳамин пагоҳ духтар ки 18 сола кишид, пагаи дигараш метавонад аллакай шавҳардор шавад. хайб тиҷоӣ нависонда: бародар, ЗАГС ҷудо шудан бисёр шудестай, и ҳамаш барои гражданство гирифтанай. хай ҳар одам ҳар фикр дора ва ҳар кас фикри худша баён мекунад. интер нависонда: Сорбон Сафаров, илтимос гапойра намедонӣ нагӯ. мардума ма ФМС рафтам, пурсидам айрӯи амакӣ ма паспорт кардан метавонам? гуфтанд не. илтимос гапойра намедонӣ нагӯ мардумда. бародари азиз, агар мафкураи ту паст бошаву ту фаҳмиш надошта бошӣ, суханои мара бифаҳмӣ, и проблемаи ман нест. ма дар ягон барномаам нагуфтам ки ту через амакита ё через язнат паспорт гирифта метавонӣ. ягон бор нагуфтам ай гапа. танҳо через падару модар метавонӣ паспорт бигирӣ, падару модар метавонанд через ту бигиранд. то ҳатто ба воситаи акаву хоҳари ту наметавонӣ паспорт бигирӣ. чӣ ба дурӯғ гап мезанӣ ту дар инҷа менависонӣам? хеле тамошобинони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунам. то наворҳои оянда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.